ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш таҷе. Бародарон хуш омадед ба канали мо. Дар имрӯза видео 15 мошин омода кардагим пешкаш мекунем. Видеои мошинои майда аст ва боркаш аст. Бародарон видеомро то охираш тамошо кунед ва дар комментариya нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаш мекунем. Агар имконият бошад бародарон видеомро падилиста кунед ба мо ва ба дигар сайтҳоятон. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомону 50 дирҳам. мо навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Як мошини фурӯшӣ Opel Astra F дӯстони азиз, седан, соли барош 1993. Неки мошина 97 кардагиян, судишуриш бензин газ, объем мотори 8%, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина, 10 моҳи дига бародарон ҳуҷҷат дорад. бамперои пеш ҳамаш асрари задагия, мошин губкавар кардагия, пол ниход задагия, пӯшидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 24 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 158 000 рубл мешавад. мошина нархи ахиронш гуфтааст. мухай мумкин бо арзон кунад, кадомитон маъқуле ки арзонӣ каданен. занг занед дига маълумотша гирем бародаро. агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавем бародаро. ҳар рӯз мо видеои нав мепартоем. якта лайк зорем ва давлиш тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. грузовик бародаро Hyundai Porter, соли барош 2003. состояни мошин беҳтарина бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, Нури Вахш, вилояти Хартон. нархаш 47 000 сомона бародаро. бо курси имрӯза гирем 311 000 рубл мешавад. мошин муомилаи хуб дорад, арзон мешавад. кадоми харидоре марҳамат занг занед ёки мошина биёем бинед. муомилаи хуб дорад, ака беҳтарин шахсай. рақамои ватсапшам аст ва рақамои Тоҷикистоншам. кадомитон маъқулай занг занед дига маълумотша гирем бародаро. мегзарем аз сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли барош 1998. судишуриш бензин газай, объем мотори 2 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина бародаро. элегансай, кондитсионер дора, кор мекунад, печка кор мекунад, 100%. галавни мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. моторош тоза бародаро. нархаш 56 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 370 000 рубл мешавад. мошин арзон мешавад, муомилаи хуб дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. кадомитон мошин харед, марҳамат на занг занед, рақамош дар рӯи экрани шумо муомила кунед, мошина харед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. BMW 3 Series бародаро, соли барош 2002. судишуриш бензини холияй. мошин умуман газ задагӣ нест, фақат бензин кади гаштагиай. объем моториш 8 литрай, коробка передача автоматай. состояни мошин навай бародаро. 10 моҳ тонировка дорад. обогрев сидени, кондитсионер кор мекунад, печкаш сафи, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 55 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 364 000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. кадомитон дар мошин маъқулае ки харидане занг занед дига маълумотша гирем бародаро. мо наворно давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry дӯстони азиз, американкай, соли барош 2007. судишуриш бензин газай, объем мотори 2.4 литрай, коробка передачаш автоматай. ҳолати мошин беҳтаринай бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 75 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 496 000 рубл мешавад. мошина мумкин хай бо арзон кунад. чӣ маълумоте ки ба шумо фаҳмон бошад дӯстони азиз, занг мезанед, дига маълумотша айсоби мошин мегирен. як бор дига таъкид шумо агар дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед, якта лайк зоред ва давши видеоро тамошо кунед. ҳар рӯз якта видео нав мепартоем бародаро, тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бародаро. ду тип, соли барош 1996. судишуриш бензин газ, объем мотори 6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарина бародаро. соҳибаш мега хушрӯ нигоҳ кардагӣ мошина ягон камбудӣ надорад. мошин фақат нигоҳ кардагия. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 24 000 сомона. бо курси имрӯза гирем 158 000 рубл мешавад. кадоми харидорро гуфтагия занг занед ёки биём мошина пешбарам, бо муомила дора, арзон мешавад. марҳамат бародаро, кадомтон мошин харед, рақамош дар рӯи экрани шумо.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2109 бародро соли барои 2003 сӯзишвориш бензини холия мошин умуман газ айдагӣ неста 1.6 инжектора коробка передачаш механика састияи мошин беҳтарина 4 та баллони нав дора бародро мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ неста хадавои амаҷо 100%. қарор дар шаҳри душанбе нархаш 9500 сомона бо курси имрӯза гирем 62000 рубл мешавад. ҳай бо мумкин арзон кунад кадомитон мошин харем бародро занг занед дига ба маълумотша гирен мо навбон давом медиҳем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародро соли барош 1999 сӯзишвориш бензин газ объем мотори 1.6 простой коробка передачаш механика ҳолати мошин беҳтарина бародро 4 та баллони нав дора кондитсионер дора кор мекунад мошин ягон компютер задагӣ пӯшидагӣ надорад. қарор дар шаҳри душанбе нархаш 31500 сомона бо курси имрӯза гирем 28000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад арзон мешавад кадоми мошин харе биё мошини айпеш бина ҳайкна баъд бо гап мезанем бо савдо дорад. марҳамат бародаро дар рақамош дар роҳи экран мошин хар бошен занг занед ва дигар маълумот чахтон гирен мо навори имрӯзаро давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico дӯстони азиз соли барош 1996 сӯзишвориш бензин газе объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механика ҳолати Tico беҳтарина бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 13000 сомона бо курси имрӯза гирем 86000 рубл мешавад. кадоми мошин харе гуфтагия арзон мешавад муомила дорад кадомитон мошин харе рақамош дар роҳи экрани шумо бародаро занг занед дигар маълумот чахтон гирен мо давом медиҳем видеомона. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex дӯстони азиз соли барош 18000 сӯзишвориш газа бародаро хоҳиш карданд ки ҳамин хел газакӣ бошад объем мотори 3 литра коробка передачаш механика ҳолати Starex беҳтарина бародаро мошин нахдуа қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 30000 сомона бо курси имрӯза гирем 198000 рубл мешавад. ҳай бо мумкин арзон кунад арзон ҳеҷ гуфтагӣ нест ҳисоби мошин рақамош дар роҳи экрани шумо кадомтон дар кори занг занед дигар маълумотша гирем бародаро мо наврно давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бародаро соли барош 1995 сӯзишвориш бензин газе объем мотори 1.6 простой коробка передачаш механика мошин нахдуа қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 14000 сомона бародаро бо курси имрӯза гирем 90000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад муомилаи хуб дорад кадоми мошин харе биёен мошина айпеш бинем гуфтагӣ беҳуда занг назананд мошин харо беҳуда занг назана хоҳиш кардагӣ марҳамат бародаро мошини арзон Nexi нахаду кадомтон дар кори занг занед дигар маълумот чахтон гирем. мегзарем ба 12 эълони навбатӣ. 12 бародаро аста трактор T40 бисёр бародаро хоҳиш карданд ки ҳамхе тракторои соз бумонанд ҳолаташ бародаро беҳтарина бисёр чизош алиш кардагия маладёрни хали фасон кардагия трактора трактор чизош ба комплект фурӯхта мешавад комбайн плуг мулуг чизи лами ҷуфткунак ҳамаш аста кадоме ки бо трактора медона бародаро ҳай кардагия ки ҳамхе чӯша мо чанд қайки маълумоте ки медонем мегем аз шумо ҳама чиз комплект фурӯхта мешавад қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 40000 сомона бо курси имрӯза гирем 264000 рубл мешавад. намҷа дар сурат чизе ки мебинед ҳамин чизҳо ҳамаш комплект қати ҳам трактора бо арзон ҳам мешавад алиш ҳам мешавад кадоме ки мошини алиши дора гуфтагия Opel ё ки Mercedes бошо алиш мекунем гуфтагия вариантона пешниҳод кунагия на рақамош дар роҳи экрани шумо марҳамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ваз Приора дӯстони азиз соли барош 2008 сӯзишвориш бензини холия мошин уман газ айдагӣ неста объем мотори 1.6 литр коробка передачаш механика ҳолати мошин беҳтарина бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 26000 сомона бо курси имрӯза гирем 170000 рубл мешавад. мошин бо арзон ҳам мешавад алиш ҳам мешавад ҳамхе вариант роӣ кардагиян кадомтон ҳамин мошин дар кори бародарои харидани занг занед дигар маълумотша гирен мо навори имрӯзаро давом медиҳем.
мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze бародаро соли 2014 сӯзиш фурӯш бензин газай объем мотори 8 литрай коробка передачаш автоматай састари мошин беҳтаринай навай кам гаштагиай мултирулай бародаро авагрев сидени дора электропакет зеркални кондиционер дора кор мекуна мошин бировардагиай Корея бародаро ҳуҷҷатош 7 моҳи дигай қарор дар шаҳри Душанбе нархаш 75 000 сомонай бо курси имрӯза гирем 496 000 рубл мешавад мошин бо арзон мешавад муомилаи хуб дора алишам мешавад вариантона пешниҳод кунед бародаро мошини алиш дошта бошен рақамош дар рои экрани шумо марҳамат бародаро ин буд 15 та мошинои фурӯшии мо дар комментария нависед мо чӣ хел мошинҳо монем мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаш мекунем агар ягон видео мошини фурӯшӣ дошта бошем дар мо нависед дар васита мо дар видеои оянда мемонем то видеоҳои оянда бародаро худо нигаҳбони ҳамаи шумо раҳмат барои тамошотон